дар шаҳри ҳисор саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар корҳои ободонию бунёдкорӣ хеле назаррас аст, зеро бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва амалӣ гардани барномаи дастгирии давлатии соҳибкорӣ барои пешрафти фаъолияти соҳаҳои мухталифи ҷомеа тамоми шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. дар ҷавоб ба ин таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати мамлакат дар самти таъмини рушди шаҳру деҳоти кишвар то имрӯз дар марказ ва деҳоти шаҳри ҳисор аз 960 иншооти таъиноти гуногуни ҷашнӣ бо саҳми соҳибкорон зиёда аз 600 иншооти хизматрасонию маишӣ сохта шуда, сохтмони боқимонда иншооти дигар идома дорад. мардуми шарафманди ҳисор имрӯз барои бо сари баланд ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои тозаву нав ва бо як ҳисси баланди масъулияти хештаншиносӣ ва дӯстдоштани ватан имрӯз як қатор иншоотҳо ва як зумра корҳои ободониро дар маҳал ба роҳ монда истоданд ва ин як дастоварди бузургӣ мебошад барои дар сатҳи баланд сазовор ҷашн гирифтани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. бояд гуфт ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ҳисор шумораи корхонаҳои истеҳсолӣ ва иншооти таъиноти гуногун хеле афзуда аст ки аз истифода додани онҳо садҳо ҷойҳои нави доимии корӣ ташкил мешавад. мо соҳибкорони шаҳри ҳисор имрӯз якчанд биноҳои баландошона сохта истодаем. барои зебогии шаҳри ҳисорамон айни ҳол сохтмони бинои 10 ошона рафта истодааст. айни ҳол 30-40 нафар коригар бо ҷои кор таъмин ҳастанд. мо кӯшиш мекунем ки то ҷашни 30-солагӣ ин сохтмонро сохта ба истифода тиҳем. бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз навсозӣ ва таъмири роҳҳои деҳот ва кӯчаҳои шаҳр низ аз ҷониби масъулин муташаккилона ҷараён дорад. дар 4 блок нишон дода шудааст. блокҳои А, Б, В, Г. ҳозир ба айни ҳол блоки А ба инҷом расида. мо хоҳем ки дар ҷашни 30-солагии истиқлолият истифода супорем. дар ошонаи 10 қарор дорем. 11 ошона теғи таж мешавад ва манали болои бомуш пӯшонда истодем. кӯшиш кунем то ҷашна ба анҷом расонем. масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри ҳисор аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ ба мунфаршкунии шоҳроҳи маҳаллаи 8-уми шаҳр ба масофаи 2 километр оғоз бахшиданд. бояд тазаккур дод ки паҳноии роҳи мазкур 20 метр буда дар ду шафати он қубурҳои обгузар, 100 пояи чаровакҳои нурафкан, 100 беғ арчаҳои сояафкану ороишӣ, 1000 беғ гули садбарг шинонда шудааст. ҳамин тавр сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд ки ҷашнҳои миллии кишвар аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо созандагиву бунёдкорӣ истиқбол гиранд.